салом бинандагони азиз, сархати хабарҳост. имрӯз 7 июн аз радиои Озодӣ. дар нашри нави барнома аз тахриби сарбанд дар нирӯгоҳи Каховскаяи Украина мегӯем, ки даҳо ҳазор нафарро маҷбур ба тарки хонаҳои худ кард. амоли додситони ноҳияи Ёвон ва писари Иззатулло Шарифзода маъруф бо номи Зоро тафтиш мешавад. донишманди тоҷик Зафар Мирзоён дар синни 74 солагӣ даргузашт ва як зани шаҳрванди Русия барои ситонидани алимент аз шавҳари тоҷикаш ба ваколатдори ҳуқуқи кӯдаки Тоҷикистон муроҷиат кардааст. Александр Прокудин, волии вилояти Херсони Украина, мегӯяд баъди тахриби сарбанди нирӯгоҳи обу барқии Новая Каховка болоравии сатҳи об дар манотиқи поёноби руди Днепр идома дорад. ба гуфтаи Номбурда дар 20 соати оянда сатҳи об боз 1 метри дигар боло хоҳад рафт ва хатари сар задани обхезӣ зиёд аст. волии Херсон гуфт тақрибан 1500 нафар аз соҳили рости руди Днепр ба ҷойҳои амн кӯчонида шуданд. дар ин минтақа 1850 манзили зист зери об мондааст. президенти Украина Владимир Зеленский тахриби сарбанди Новая Каховкаро бомбаи муҳитзистии куштори дастаҷамъӣ номид. мансабдорони Украина ва Созмони милал ҳушдор доданд, ки тахриби сарбанди воқеъ дар ҷануби Украина метавонад сабабгори фоҷиаи муҳити зист гардад. сарбанде, ки дар замони шӯравӣ сохта шуда буд, субҳи 6 июн дар пайи як таркиш вайрон шуд. даҳо ҳазор нафар маҷбур ба тарки манзили зист шуданд. Зеленский мегӯяд Русия ҳадафмандона сарбандро тахриб кард, вале ин амал азми Украина барои озод намудани манотиқи ишғолшударо аз байн нахоҳад бурд. дабири кулли Созмони милал Антонио Гутерриш тахриби сарбандро фоҷиаи зербиноии инсонӣ, иқтисодӣ ва муҳитзистӣ унвон додааст. як ҳайат аз додситонии вилояти Хатлон мавридҳои ғасби заминро дар ноҳияи Ёвон таҳқиқ мекунад. таҳқиқ пас аз он шурӯъ шуд, ки охири ҳафтаи гузашта додситони ноҳия Маҳмуд Шарифзода бо гумони чашмпӯшӣ ба ғасби замин аз мансаб ронда шуд. ба иттилои дарёфтии радиои Озодӣ, Маҳмуд Шарифзода писари Иззатулло Шарифов аст, ки зиёда аз 12 сол сардори идораи зиндонҳои Тоҷикистон буд. манобеи радиои Озодӣ дар мақомоти тафтишотии вилояти Хатлон рӯзи 7 июн гуфтанд додситонии кулли Тоҷикистон ғасби заминҳои кишоварзиро дар ноҳияи Ёвон ҷиддӣ гирифтааст. ба иттилои онҳо дар ноҳия даҳо мавриди истифодаи ғайриқонунии замин ошкор шуда, ки додситонии Ёвон ҳамчун ниҳоди нозири риояи қонунҳо ба онҳо чашм пӯшидааст. назари Шарифзода ва шахсони наздик ба ӯ маълум нест. фурӯш ва истифодаи ғайриқонунии заминро дар Тоҷикистон як дарди бедаво медонанд. ба эътирофи мақомот дар чанд соли ахир дар садҳо гектар замини кишоварзӣ сокинон хона сохтаанд, ки хилофи қонун аст. як шаҳрванди Русия бо муроҷиат ба ваколатдори ҳуқуқи кӯдаки Тоҷикистон барои фарзандаш аз падари ӯ, ки тоҷик будааст, алимент ё кӯмакпулӣ талаб кардааст. дар гузориши ваколатдори ҳуқуқи кӯдаки Тоҷикистон, ки соли равон нашр шудааст, аз шаҳрванди Русия ном набурданд. омбудсмени кӯдак гуфтааст, соли гузашта дар пайи муроҷиати зане аз Русия барои гирифтани алимент аз собиқ шавҳараш бо мусоидати онҳо, падари тоҷик барои фарзандаш пули алиментро ирсол кардааст. дар робита ба ҳифзи ҳуқуқи кӯдак ба ин ниҳод соли 2022 аз Русия 11 муроҷиат ворид шудааст. мақомоти Русия дар гузашта гуфта буданд, ҳар сол дар ин кишвар беш аз 12 000 тоҷикистонӣ бо шаҳрвандони Русия издивоҷ мекунанд. як сабаби издивоҷи тоҷикистониён бо занони рус ҳарчи зудтар ба даст овардани шаҳрвандии он кишвар гуфта мешавад. теъдоде аз мақомоти Қирғизистон пешниҳод кардаанд, ки муҳоҷирати духтарони то 23 сола барои кор ба хориҷ маҳдуд карда шавад, чун ба қавли онҳо духтарон дар он ҷо истисмор мешаванд ва ё ранҷу азоб мекашанд. пешниҳодро вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон рад кард. айни пешниҳодҳо дар гузашта дар Қирғизистон сабаби тазоҳуроти омиёни ҳуқуқи зан шуда буд. Қирғизистон ягона кишвари Осиёи марказӣ аст, ки теъдоди занони муҳоҷири корӣ дар муқоиса бо мардон бештар аст ва бисёре аз онҳо камтар аз 20 сол доранд. ҳоло теъдоде аз сиёсатмадорони ин кишвари пойбанди пули муҳоҷирони корӣ мехоҳад сафари духтарони ҷавон ва бешавҳар ба хориҷ маҳдуд карда шавад. далели сиёсатмадорон ин аст, ки духтарон дар хориҷ истисмор мешаванд ва ҳамчун муҳоҷири корӣ сахтии зиёд мекашанд.
دانشمند و خاورشناس شناخته تاجیک ظفر میرزاییان شب ششم به 7 ایون در سن 74 سالگی درگذشت. پسر این دانشمند تاجیک به رادیوی آزادی گفت پدرش از درد معده و روده اذیت میکشید. ظفر میرزاییان چند سال به این طرف در دانشگاه کولاب به حیث مشاور رئیس دانشگاه فعالیت میکرد. او پیش از این رهبر محفل شاهنامه خوانی بود. اینچنین سالهای 2010-2015 در کافدرای ژورنالیستیکای دانشگاه کولاب به دانشجویان در موضوعهای بیان اندیشه با زبان تاجیکی اصول نقدنگاری در ژورنالیستیکای معاصر درس گفته است. حالا از دانشمند 3 کتاب با عنوانهای جشن نوروز، عامل خودآگاهی ملی تاجیکان، نیایش نیکان و پاکان و خداوندگار سخن پارسی مانده است. او همچنین تا روز مرگ رئیس انجمن تاجیکان و فارسی زبانان جهان پیوند در منطقه کولاب بود. قرار است جنازه دانشمند ظفر میرزاییان امروز چهارشنبه 7 ایون در زادگاهش ناحیه خاولینگ برگزار شود. و چون همیشه در این فرصتی برنامه از قربی اسعار در تاجیکستان میگوییم. بانک ملی تاجیکستان برای روز 7 ایون قربی 1000 روبل روسی را 134 سومانی مقرر کرده است. $1 آمریکایی 10 سومانی و 91 درم و 1 یورو را 11 سومانی و 65 درم تعیین کردند. معمولا قربی اسعار در بانک‌های تجارتی اندکی فرق می‌کند. تشکر برای همراهی بیننده عزیز. سرخط چند خبر بود و برای دیدن و شنیدن نوگانی و گزارش‌های بیشتر شما را 4 ساعت بعد تماشای برنامه اخباری آزادی دعوت می‌کنیم. تا اون لحظه خدا نگهدار.